сарфи назар намудани талаботҳои қоидаи ҳаракати роҳ аз ҷониби ронандагон давоми ҳафтаи охир дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд ба рух додани се садамаи роҳу нақлиётӣ анҷомида ҳаёти 6 нафарро аз миёни тӯдаи одамон бурд, ки ҳама дар зиндагӣ умеду орзуҳои зиёд доштанд. Санаи 15 январи соли равон тахминан соатҳои 19:20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry Муминов Муҳиб Юлдошевич, соли таваллудаш 1980, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара ҳангоми ҳаракат дар километри 8-уми роҳи нақлиётгарди Исфара Кӯчкак аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба қисми қафои воситаи нақлиёти тамғаи Камаз бархӯрда, қисми қафои сабукрав муқобили самти ҳаракати роҳ баромадааст, ки дар ин ҳолат воситаи нақлиёти тамғаи Дулан рақами қайди давлатиаш TG 390 KM01 таҳти идораи Қаюмов Алишер Зафарҷонович, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи кӯчаи Лоиқ Шералии шаҳри Исфара, ки бо роҳи худ ҳаракат мекард, ба қисми қафои воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry бархӯрдааст. Дар натиҷа аз сабукрави Toyota оҳанпора боқӣ монда мусофири он Зафар Почоев, истиқоматкунандаи 38-солаи ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара, аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад ва ронанда Муҳиб Муминов бо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ ба беморхонаи марказии шаҳри Исфара бистарӣ гардидааст. Ёхуд санаи 17 январи соли 2022 тахминан соатҳои 7:15 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш TG 8828 YE02 Акрамов Суҳроб Шарифович, соли таваллудаш 1989, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Ворух Исфара дар кӯчаи Асадуллоеви ҷамоати мазкур рӯ ба рӯи хонаи рақами 40 бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард Ҷураев Бурҳониддин Аюбович, соли таваллудаш 1989, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара, ки аз тарафи чап ба рости роҳ мегузашт, пахш намудааст. Дар натиҷа пиёдагард аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара ба ҳалокат мерасад. Садамаи дигари таҳшатнок бо оқибати марги 4 нафар санаи 24 январ тахминан соатҳои 16:30 рух додааст. Ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи BMW бо рақами транзитии VK 919 AW02 Аминов Умедҷон, соли таваллудаш 1991, сокини маҳаллаи 18-уми шаҳри Хуҷанд, ҳангоми ҳаракат бо роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ аз самти ноҳияи Мастчоҳ ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат намуда, дар километри 352-уми ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада, ба воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2103 рақами давлатиаш TG 0859 SO02 таҳти идораи ронанда Абдураҳимов Абдурасул Маҳмудқулович, сокини 37-солаи ҷамоати деҳоти Исмоилӣ ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бархӯрдааст. Дар натиҷаи садамаи нақлиётӣ ҳама бошандагони сабукрави ВАЗ 2103 ронанда Абдурасул Абдураҳимов ва се мусофир Гулбаҳор Абдураҳимова, соли таваллудаш 1986, Холбиби Абдураҳимова, соли таваллудаш 1952, Аимгул Абдураҳимова, соли таваллудаш 1958, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Исмоилӣ ноҳияи Бобоҷон Ғафуров узви як хонавода дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. Инчунин ронанда ва мусофири воситаи нақлиёти тамғаи BMW бо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ ба беморхонаи вилояти Суғд дастрас карда шуданд. Аз шиддати ин бархӯрд таврее дар наворҳо дида мешавад, ҳарду нақлиёт осеби техникии ҷиддӣ бардоштанд. Аз ҷумла муҳаррики нақлиёти BMW аз чаҳорчӯба ба ислоҳ корпуси нақлиёт ба масофаи 40 метр дур афтодааст. ҳар се садамаи дар гузориши инъикосёфтаро як омили асосӣ суръатафзоӣ ба садама мувоҷеҳ сохтааст, ки аз худбоварии ронандагон сарчашма мегирад.